оила макони меҳрубонӣ. дуруд бинандаи азиз, силсилаи видео подкастҳоро дар мавзӯи оила макони меҳрубонӣ идома медиҳем ва мо инҷо кӯшиш мекунем ки ҳам мавзӯъҳо муҳим бошанд ва ҳам ҳамсуҳбатҳо, нафароне ки воқеан таҷрибаи кофӣ ҳам дар соҳаи худ ва ҳам дар зиндагӣ доранд. Хуб, масъалаи ҳуқуқ дар силсилаи барномаҳое ки мо сабт мекунем бисёр муҳим аст ва риоя кардани ҳуқуқҳо, ки эҳтиром гузоштан ба ҳуқуқҳои як нафари дигар, ин масъалаи хеле муҳим аст ки фикр мекунам ки дар заминаи риоя накарданҳо ё дар заминаи помол кардани ҳуқуқҳои нафарони дигар ҳамин гуна табъиз, зӯроварӣ ва зуҳуроти дигари номатлуб доман паҳн мекунад. Ва мо ҳар қадар дар ин мавзӯъ зиёдтар суҳбат кунем, фикр мекунем ки ҳамон қадар ба манфиат аст ва мо умедвор ҳастем ки шумо якҷоя бо аъзоёни оила ин видео подкастҳоро тамошо мекунед ва ҳамчунин назари худро дар поин дар шарҳҳо низ менависед. Имрӯз мо барои баррасии мавзӯе ки ба ин силсилаи видео подкастҳо иртибот доранд даъват кардем аз Раҷабмоҳ Ҳабибуллозода, сардори шуъбаи ҳифзи давлатии ҳуқуқ ба баробарӣ ва озодӣ аз табъиз дар дастгоҳи ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Хуб, муаллимаи азиз, бигӯед ки воқеан мақоме ки шумо кор мекунед барои пешгирӣ аз зӯроварӣ ва табъиз, махсусан нисбат ба қишри осебпазири ҷомеа кадом корҳоро анҷом медиҳад ва мардум берун аз шаҳр дар минтақаҳо оё метавонанд ки ба намояндагии ваколатдор муроҷиат кунанд? Ташаккур. Албатта масъалаҳои мусоидат ба таъмини риоя, эҳтиром ва ҳифзи ҳуқуқҳои қишри осебпазири аҳолӣ аз ҷумла занон, духтарон ва шахсони маъюбият дошта дар маркази диққати ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон пайваста қарор дорад. Мусоидат ба риояи ҳуқуқҳои ин қишри осебпазири аҳолӣ дар ҳуҷҷатҳои стратегии ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон ки айни ҳол аллакай сеюм чунин ҳуҷҷати стратегӣ таҳия шуда истодааст, ҳамчун самтҳои афзалиятнок эътироф шуда буданд ва албатта аз ин гурӯҳи аҳолӣ муроҷиатҳо ворид мешаванд. Ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон зимни амалӣ гардонидани фаъолият дар самти мусоидат ба таъмини риоя, эҳтиром ва ҳифзи ҳуқуқҳои инсон дар доираи он вазифаҳое ки Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва он ваколатҳое ки ҷиҳати амалӣ намудани ин вазифаҳо қонун пешбинӣ намудааст, як қатор фаъолиятҳоро ба анҷом мерасонад. Аз ҷумла яке аз самтҳои муҳими фаъолияти ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон ин барқарорсозии ҳуқуқҳои вайроншудаи инсон тавассути қабул ва баррасии муроҷиатҳои шаҳрвандон мебошад. Албатта шаҳрвандон дар сурати вайрон шудани ҳуқуқҳои худ бо қарор, амал ё беамалии мақомоти давлатӣ, шахсони мансабдор, онҳо метавонанд ба ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон муроҷиат кунанд. ин муроҷиатҳо тариқи хаттӣ, шифоҳӣ, электронӣ, яъне ба суроғаи электронии ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон ва ҳамчунин тавассути телефон метавонанд сурат гиранд. Дар вилояти Хатлон дар шаҳри Бухтар, дар вилояти Суғ дар шаҳри Хуҷанд ва дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар шаҳри Хорух намояндагиҳои мо ҳастанд ва он тамоми он фаъолияте ки ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар марказ амалӣ менамояд, ин намояндагиҳо дар ҳамон минтақаҳо фаъолиятро дар самти ҳифз ва пешбурди ҳуқуқи инсон амалӣ менамоянд. Вақте ки сухан дар бораи мусоидат ба ҳифзи ҳуқуқи инсон барои пешгирии зӯроварӣ дар оила меравад, гуфтан зарур аст ки дар баробари қабулу баррасии муроҷиатҳои шаҳрвандон ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон инчунин таҳлилу санҷишу мониторингҳои он муассисаҳое ки бо ҳамин гурӯҳи муроҷиаткунандагон сару кор доранд ва муассисаҳои будубоши ҷабрдидагони зӯроварӣ дар оила санҷишу мониторингҳо мегузаронанд. Масалан, соли гузашта мо дар 7 чунин муассисаҳо марказҳои офиятбахшии ҷабрдидагони зӯроварӣ санҷишҳо гузарондем. Мо санҷиши
فعالیت ناظران پیشگیری زورآوری در اویلا که در جمهوری تاجیکستان عین حال 17 تا هستند و همچنین سنجش فعالیت ناظران منطقوی که یکی از سمت‌های فعالیتشون پیشگیری زورآوری در اویلا است. ما سنجش فعالیت آنها رو هم گذراندیم و البته نتیجه های این سنجش و تحلیل ها در مشورت هایی که در شهر و ناحیه ها ما با جلب نمایندگان مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی میگذرانیم، یعنی نتیجه گیری کرده می شود، مورد محاکمه ها قرار داده می شود و البته با اون وزارت و اداره های داخلدار توصیه های وکالتدار با حقوق انسان جهت بهتر نمودن وضع در این سمت پیشنهاد کرده می شود. دیگر سمت فعالیت در این مسئله در رابطه با پیشگیری زورآوری در اویلا این بلندبرداشتن معرفت حقوقی شهروندان است که پیوسته وکالتدار با حقوق انسان، کارمندان دستگاه وکالتدار با حقوق انسان توسط واسطه های اخباری عامه، تلویزیون و رادیو، چاپ مقاله ها در شبکه های اجتماعی برآمدها دایر میکنند و همین طور برای بلند برداشتن معرفت حقوقی شهروندان مساعدت میکنند. در رابطه با این مسئله یک چیز رو من قید کردنیم که در دایره تشبث نوری روشنایی در اساس سازشنامه بین وکالتدار با حقوق انسان در جمهوری تاجیکستان با برنامه رشد سازمان ملل متحد و در موافقه با کمیته کار با زنان و اویلا نزد حکومت جمهوری تاجیکستان که هماهنگسازی اساسی عملی سازی تشبث نوری روشنایی در تاجیکستان است، ما یک ترتیب قبول و بررسی مراجعت‌های زنان و دختران جبردیدگان زورآوری شهوانی و گندری را تهیه نمودیم که اون با در نظر داشتی توصیه‌های کمیته سازمان ملل متحد اوید به برهم دادن همه گونه شکل‌های تبعیض نسبت زنان از نتیجه بررسی معروضه ششم جمهوری تاجیکستان اوید به اجرای عهده‌داری‌ها طبق کنونسیون برهم دادن همه گونه شکل‌های تبعیض نسبت زنان به جانب تاجیکستان چنین توصیه داده شده بود که مکانیزم مکمل بررسی همین گروه مراجعت‌ها باید تهیه کرده شود. ما همین ترتیب رو تهیه نمودیم. در اون پرینسیپ‌های مخفیت و خصوصیت‌های گندری به نظر گرفته شده است و علاقه کارو در همین سمت از روی همین ترتیب برآمده. تشکر معلمه. خب گفتید که یکی از سمت‌های اساسی این مساعدت کردن با بلند برداشتن معرفت حقوقی مردم است. خب از روی کدام ایندیکاتور یا چه خیلی فهمیدن ممکن است که این کوشش های شما یعنی نتیجه آوردن، یعنی چه خیلی شما میفهمید که مثلا معرفت حقوقی قشر یا پذیر جامعه مخصوصا بالاتر شده است؟ این چی نشانه دارد این چیز؟ ما این را بها میتیم از روی آنکه تعداد مراجعت ها مثلا زیاد میشوند. ما الان میفهمیم که شهروندان تا یک اندازه با خبر شدن از حقوق های خود، یعنی معرفت حقوقی آنها بلند برداشته شد. در اویله های ما بیشتر چگونه یا کدام نمود حقوق ویرانکنی ها اینی که به قید گرفته میشن یا صورت میگیرن و آیا از روی اون مردم مراجعت میکنن به وکالتدار؟ وقتی که وکالتدار به حقوق انسان این یا اون سمت حقوق انسان رو تحلیل میکند، البته هم از نتیجه فعالیت خود به وضع رو بها میدهد، هم اون امورهایی که از دیگر مقامات ها یعنی دسترس میکند از روی این امورهای هم وضع رعایت حقوق انسان رو در این اون سمت بها گذاری میکند و اگر که یعنی سخن در باره حقوق ویرانکنی ها رود، البته متاسفانه امروز در اویله های ما انا همین زورآوری در اویله یعنی متاسفانه جای دارد. بیشتر تحلیل ها مشاهده ها نشان میدهد که این زورآوری جسمانی است. آنجایی که زورآوری جسمانی است البته زورآوری روانی هم هست، چون که تهدید و فشاری که ضمن همین زورآوری جسمانی صورت میگیرد اون به جبر دیده به حالت روحی و روانی وی ضرر میرساند. بعدا زورآوری اقتصادی هست و در نوبت اخیر زورآوری شهوانی است. تعداد آنها کم است و اون تحلیل هایی که ما ضمن سنجش
фаъолияти нозирони пешгирии зӯроварӣ дар оила ҳам баъзе рақамҳоро таҳлил мекардем. Нишон медиҳад ин таҳлилҳо, ки теъдоди зиёдтари зӯроварӣ дар оила зӯроварии ҷисмонӣ аст. баъдан мутаассифона яъне издивоҷҳои бармаҳал дар оилаҳои мо ҳаст. ва агар мо ба омор рӯ оварем, пас мебинем, ки масалан дар соли 2022 дар асоси меъёрҳои дахлдори кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ҷавобгариро барои ба шавҳар додани духтарони ба синни никоҳӣ нарасида, бастани никоҳ бо духтарони ба синни никоҳӣ нарасида, дар ин ҷо 22 нафар ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуданд. Ин албатта тақозо менамояд, ки тамоми субъектоне, ки дар самти пешгирии зӯроварӣ дар оила масъуланд, бояд ки фаъолияти худро яъне ҳамоҳанг сохта корро дар ин самт ҷоноб кунанд. вале охир ҳамин чизи бисёр муҳим аст. Саволи навбатии мо ҳам ҳамин аст дар мавриди ҳамгироӣ ё ҳамоҳангии мақомот. Табиист, ки якчанд мақом барои пешгирии ин ҳолат муваззаф аст, вазифадор аст ва дониши кофӣ доштани намояндаҳои ҳамаи мақомҳо бисёр муҳим аст. хуб, шумо дар мавриди нозирони минтақавӣ гуфтем ва саволи дигари ман ин аст, ки то кадом андоза ҳамин ҳолатҳои зӯроварӣ дар оила мунсифона тафтиш мешаванд ва касбияти онҳое, ки ба ин кор машғул ҳастанд, хуб оё шуморо қаноатманд мекунад? бисёр саволи дуруст аст, ба маврид аст. албатта шаҳрвандон ҳангоми бо ҳамин зӯроварӣ рӯбарӯ шудан, баъзан ба тамоми субъектони пешгирии зӯроварӣ дар оила муроҷиат мекунанд, новобаста аз он ки масалан ин ё он субъекти пешгирии зӯроварӣ дар оила ваколати санҷишу тафтиши ин ҳолатҳоро надорад, муроҷиат мекунанд. вале ба ҳар ҳол тамоми субъектони пешгирии зӯроварӣ дар оила дар доираи ваколатҳое, ки қонун муқаррар кардааст, ба муроҷиаткунандагон албатта ба муроҷиати онҳо расидагӣ мекунанд, кӯшиш мекунанд, ки кӯмак расонанд, кӯмакҳои тиббию, иҷтимоию, равонию дигару дигар тибқи қонунгузории амалкунанда, аз ҷумла қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила ва қонунгузории ҷиноятӣ, мурофиави ҷиноятӣ, масъалаи ҷамъоварии мавод, оғози парванда, тафтиши парванда вобаста ба ҳолатҳои зӯроварӣ дар оила ба ваколати мақомоти милитсия вогузор карда шудааст. албатта он муроҷиатҳое, ки ба мақомоти милитсия ворид мешаванд, сари вақт баррасӣ мешаванд ва аз натиҷаи баррасии муроҷиатҳо қарорҳои дахлдор қабул мегарданд. албатта ҳолатҳое ҳаст, ки рад кардани масалан парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ё ки оғози парвандаи ҷиноятӣ ҳам баъзан рад карда мешаванд. ва боз ҳам мехостам ба омор оварем. масалан соли 2022 аз натиҷаи ҳамин гуна шикоятҳои шаҳрвандон дар мақомоти милитсия 93 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. зиёда аз 2000 протоколи маъмурӣ вобаста ба вайрон кардани қонунгузории оид ба пешгирии зӯроварӣ дар оила ва вайрон кардани талаботи амрномаи муҳофизатӣ ин протоколҳо ҳаст ва 502 протоколи маъмурӣ, агар ман хато накунам, вобаста ба дигар моддаҳое, ки вайронкунии хусусияти зӯроварӣ дошта, тартиб дода шудааст. норозиҳоям ҳаст, яъне нафароне ҳаст, ки аз қарорҳои қабул карда норозӣ ҳам ҳастанд. вале албатта мақомоти дахлдор зимни санҷишу тафтиши ҳамин муроҷиатҳо албатта муайян мекунанду ҳамон ҳолатҳоеро, яъне ки барои оғоз намудани парвандаи ҷиноятӣ асос яъне ҷой надошта бошад, парванда оғоз намешавад. ва дар ҳамин ҳолатҳо тавре ки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ваколатдорои ба ҳуқуқи инсон пешбинӣ намудааст, ки шаҳрвандон метавонанд дар сурати норозӣ будан аз қарори қабул карда нисбати шикояти онҳо метавонанд ба ваколатдор муроҷиат кунанд, аз ҳамин чиз дарак медиҳад. ва албатта мо низ дар доираи ваколате ки қонун барои мо муқаррар намудааст, дар ин ҷо ба шаҳрвандон кӯмак мерасонем
ҳолатҳое ҳаст ки мо вақте ки бо шаҳрванд суҳбат мекунем ва баъзе омилҳои зӯроварӣ дар оиларо дар зимни суҳбат муайян мекунем. Албатта мо бо субъектҳои пешгирии зӯроварӣ дар ҳамкории зич ҳастем. Маводҳоро ҷамъоварӣ карда ба ин субъектон бозравонӣ мекунем. ҳолатҳое ки гуфтен розӣ нестанд ва албатта вақте ки аз қарорҳо розӣ нестанд муроҷиат мекунанд ба ваколатдор ва оё ин ҳолатҳо зиёд аст? ин ҳолатҳо он қадар зиёд нест. Баъзан шаҳрвандон аз он ки тартиби шикоятро намедонанд, масалан вақте ки мақомоти милитсия оғози парвандаи ҷиноятӣ ё оғози парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмуриро рад кард, вай бояд ки ба мақомоти болоӣ, ба прокуратура, ба суд аз болои ин қарор шикоят орад ва мо албатта ҳамин маслиҳатҳои дахлдори ҳуқуқиро ба шаҳрвандон медиҳем ва яъне роҳу воситаҳои ҳифзи ҳуқуқи онҳоро дар ин ҳолат ба онҳо мефаҳмонем. Хуб, киро гунаҳгор мекунад? махсусан агар мо дар назар дошта бошем никоҳи барвақтиро, барвақтар оиладор кардани духтаронро дар баробари падару модар, оё ҳолатҳое ҳаст ки ҳамон домод гунаҳгор шуда бошад, нафаре ки зан гирифтааст? албатта ин ду моддаҳои 168 ва 169 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ки яъне ду таркиби алоҳида аст, яъне бастани никоҳ бо духтаре ба синни никоҳӣ нарасида ва ба шавҳар додани духтаре ки ба синни никоҳӣ нарасидааст. Ин ду яъне таркиб аст ки ба саволи шумо нафаре ки бо чунин яъне ноболиғи ба синни никоҳӣ нарасида никоҳ бастааст ва дар ҳолати якум яъне он волидайне ки чунин фарзандонро ба шавҳар доданд. Масалан онро чӣ ҷазо интизор аст? Чӣ гуна ҷазо дода мешавад? Вобаста аст ба он вазнинии он ҷинояте ки яъне содир шудааст, ҷазо ҳам мутобиқ ва ҳамон таъин карда мешавад аз ҷониби суд. Хуб, агар ҳам аз нигоҳи масалан як зан, як модар бигирем ва ҳам аз нигоҳи як нафар ҳуқуқшиносе ки масалан дар ин самт хеле солиёни зиёд кор кардин, умуман чӣ бояд кард ки то ҳамин масъалаи хушунат ё пешгирии хушунат ҷиддӣ пайгирӣ шавад ва ин далелҳо камтар шаванд? хуб, ва зиндагӣ дар оилаҳои мо воқеан бо шодӣ бошаду бо фараҳ бошаду чӣ бояд кард? ё намедонам таҷрибаи кадом кишваре ки воқеан натиҷабахш буд метавонем истифода барем? ҳамин ҳолат, яъне ҳолати зӯроварӣ дар оила содир шуда бошад, шахси ҷабрдида албатта бояд ки инро хомӯш намонаду ба мақомоти дахлдор муроҷиат кунад, то ин ки шахсе ки зӯровариро содир намудааст беҷазоиро ҳис накунад. албатта мо тарафдори вайрон шудани оилаҳоям нестем, лекин вақте ки ҷиноят содир мешаваду ҳуқуқи як кас поймол мешавад, албатта зарур аст ки ҷазои сазовор шахси ҷиноят содир карда гирад. Дигар масъала, шумо пештар гуфтед, ин масъалаи касбияти он яъне кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ки дар ин самт фаъолият мекунанд, албатта баланд бардоштани касбияти онҳо, донистани талаботи қонунгузорӣ, стандартҳои байналмилалӣ, донистани оқибати зӯроварӣ дар оила ки чӣ гуна оқибатҳои ногувор барои шахси ҷабрдида меорад, ин бисёр муҳим аст ки то ин ки ҳамин муроҷиатҳо сари вақт объективона яъне баррасӣ шаванду шахсе ки зарар дидааст бояд ба ҷуброни зараре ки ба он расидааст сари вақт пардохт карда шавад, ҳуқуқҳои вай бояд фаҳмонда шавад то ин ки вай аз ҳуқуқҳои худ ҳимоя карда тавонад. Мо масалан ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон ки ҳамасола маърузаи солона таҳия мекунад ва ана ҳамин масъалаи пешгирии зӯроварӣ дар оила ҳама сола дар маърузаҳои ваколатдор мавриди таҳлил қарор
қарор дода мешаванд ва мо аз ҷумла тавсияҳое ҳам пешниҳод мекунем ки вобаста ба такмили қонунгузорӣ масалан дар кадом самт имрӯз ҷабрдидагони зӯроварӣ дар оила бештар занҳоянд ва онҳо имконияти ба саводи кофӣ муроҷиат ба мақомоти дахлдор надоранд. Зарур аст ки онҳо аз ёрии ҳуқуқӣ бархурдор бошанд ва мо тавсия медиҳем ки ҳамин ёрии ҳуқуқӣ ки ба занҳо расонда мешавад дар ин ҳолатҳо бояд ки ройгон бошад. ба онҳо кӯмакҳои зарурии равонию тиббиву иҷтимоӣ расонда шавад. онҳо бо тавонбахшии зарурӣ фаро гирифта шаванд. яъне имрӯз ҳатто мо сухан дар бораи он меравад ки ва ваколатдорои ба ҳуқуқи инсон ҳам дар маърузаҳои солонаи худ инро масъалагузорӣ мекунад ки кор бо зӯроварон ҳам лозим аст. ҳамин нуқтае ки шумо гуфтед маълума аввали дар санадҳои ҳуқуқӣ ҷо шуданд, масалан табобати ройгон, ёрии ҳуқуқии ройгон, кор бо нафароне ки зӯроварӣ мекунанд дар санадҳои ҳуқуқӣ ҳаст ишораҳо ба ин? дар худи қонун дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила дар моддаи 6 он гуфта мешавад ки ҷабрдидагони зӯроварӣ дар оила ба кӯмаки ҳуқуқӣ, ба кӯмаки тиббӣ, иҷтимоӣ, равонӣ ҳуқуқ дорад ба тавонбахшӣ, вале кӯмаки ҳуқуқии ҷабрдидагони зӯроварӣ дар оила ройгон нест. ва мо ҳам ана ҳаминро пешниҳод мекунем ки тавсия додаем ки яъне ҳамин кӯмаки яъне ёрии ҳуқуқӣ ройгон бошад барои онҳо. хуб, чӣ бояд кард то муносибати баробар зимни таълиму тарбияи писарон ва духтарон бо назардошти беҳтарин манфиатҳои онҳо дар оила ва ҷомеа татбиқ шуда барои рушди минбаъдаи насли нав имкониятҳои баробарро фароҳам биёрад? як санади муҳими байналмилалӣ ҳаст, конвенсияи ҳуқуқи кӯдаки созмони милали муттаҳид. он талаб мекунад ки дар тамоми чораҳое ки нисбати кӯдакон андешида мешаванд, новобаста аз он ки ин чораҳоро меандешад, бояд ба манфиати беҳтарини кӯдак бартарӣ дода шавад. яъне мо бояд бинем ки ба манфиати кӯдак аст, яъне амалӣ намудани ин ё он кору ягон тадбир. ва албатта ҳам дар масъалаҳои таълиму тарбия. мутаассифона дар ҷомеаи мо ҳамин хел фаҳмишҳо ҳоло ҳам ҳаст ки бештар ба писарон, ба тарбияи писарон, ки писар дар оянда падар мешавад, яъне роҳбари яъне оила мешавад ва бештар ба таълиму тарбияу ба хондану таҳсили вай бештар аҳамият медиҳанд. духтарон инҳо яъне хонашин ҳастанд, бо корҳои хона машғул мешаванд, тарбияи кӯдак машғул мешаванд ва ба онҳо камтар аҳамият медиҳанд. барои ҳамин ҳам зарур аст ки муносибат дар ҳамин масъала баробар бошад, чунки мо ки имрӯз дар бораи волидии мусбӣ мегӯем, бояд ки дар ҳамин ҷо дар масъалаи тарбияи писарону духтарон фарқгузорӣ нашавад. хуб, як масъалаи бисёр муҳими дигар аст ки ин ҷо фикр мекунам ки ба он мешавад дахл кард, дар мавриди тағйир додани андешаи мардум, нигоҳҳои мардум, дар мавриди тағйир додани рафтори мардум нисбат ба атрофиён ё аъзоёни оила. чӣ бояд кард ки то мардум аз фишору зӯроварӣ канор бираванд ва волидии мусбатро ихтиёр кунанд? яъне хуб, таълим ва тарбияро бо як роҳи дигари хайрхоҳонаву намедонам меҳрубониву бо дигар роҳ, яъне ки он ҳадафҳои худро амалӣ кунанд. албатта шумо худатон дар зимни додани ҳамин савол қайд кардед ки бояд ки ана ҳамин фарҳанги волидии мусбат дар мо бояд ривоҷ дода шавад. яъне мо бояд ки аз анамин ҷазодиҳӣ, аз сахтгирӣ ба волидии мусбат гузарем, чунки дар он оилае ки тарбияи яъне мусбат ҷой дорад, дар он ҷо меҳрубонӣ аст, муҳаббат аст, садоқат аст ва инчунин ин тарзи
тарбия ба солимии равонию ҷисмонии кӯдакон мусоидат мекунад, ба меҳру муҳаббат дар ҳамон оила, ба некуаҳволии оила мусоидат мекунад. барои ҳамин ҳам гузарондани чорабиниҳои иттилоотӣ, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон дар бобати яъне ташаккули анамин фарҳанги волидии мусбӣ зарур аст. акнун сирф нуқтаи назари ман аст ки аз хурдсолии кӯдак бояд шурӯъ кард. зеро ки масалан шумо волидии мусбат агар ихтиёр мекунед, агар хеле меҳрубонона мехоҳед бехушунат ва зӯроварӣ тарбия кунед, яъне аз кӯдакӣ бояд шурӯъ кард. вагарна вақте ки ӯ бузургсолтар мешавад, наврас мешавад, дигар аз контрол берун аст, дигар фикр мекунам ки усулҳои хеле меҳрубон будан шояд ки натиҷаи камтар медиҳад. дуруст гуфтед. албатта ин аз аввал яъне дар ҳамон муҳити оила бояд ки ана ҳамин шакли муносибат нисбати кӯдакон, муносибати байни зану шавҳар бояд ки анамин гуна бошад ки дар ҳалли баъзе масоиле ки дар оила ҳаст бояд баробар ҳуқуқ бошанд, бояд ки яъне якдигарфаҳмӣ бошад ва таҷриба нишон медиҳад ки вақте ки дар оила зӯроварӣ ҳаст ва шарт нест ки ин зӯроварӣ нисбати кӯдак бошад. ҳатто агар кӯдак шоҳиди ҳамин зӯроварӣ бошад, ин аллакай ба рӯҳу равони кӯдак зарари манфӣ мерасонад ва кӯдак ҳатто дар айёми ҳамон хурдсоливу наврасӣ аллакай ба ҳамин амалҳои нодуруст даст мезанад ва метавонад дар оянда вақте ки худаш оила барпо мекунад, ана ҳамин муносибате ки дар оила байни падару модар буд, ҳамон муносибатро дар оилаи худ раво бинад. барои ҳамин ҳам тарбияи мусбат, волидии мусбат хеле муҳим аст. хуб, як чизи муҳими дигар ин воханам ҳифзи ҳуқуқҳои шахсони дорои маъюбият аст. воханам кадом тавсеяҳои амалиро шумо пешниҳод мекунед то ҳуқуқҳои шахсони дорои маъюбият, махсусан занон ва духтарон, риоя шавад ва онҳо як зиндагии бехушунатӣ дошта бошанд? дуруст аст. пеш аз ҷавоб додан ба ин савол гуфтан лозим аст ки шахсони дорои маъюбият ин аъзоёни комилҳуқуқи ҷомеаи мо ҳастанд ва онҳо ба зиндагии мукаммал дар шароити озоду арзанда ҳуқуқ доранд, чунки онҳо метавонанд дар рушди ҷомеаи мо саҳми хеле босазо дошта бошанд. ва ин аст ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт барномаҳои зиёди стратегӣ роҳандозӣ шуданд бобати яъне таъмин намудани ҳуқуқҳои онҳо, дастрасии онҳо ба ҳама гуна хизматрасониҳои тиббиву иҷтимоию тавонбахшиву барномаҳои баланд бардоштани малакаи онҳо, рушди малакаҳо, пеш бурдани чорабиниҳои иттилоотӣ вобаста ба ҳуқуқҳои ин қишри осебпазири аҳолӣ, то ин ки анамун қолабҳои шахшшудаи ки имрӯз дар шуури мардуми мо ҳанӯз ҳам мутаассифона вобаста ба шахсони маъюбият дошта ҳастанд, то ин ки ҳамин коҳиш дода шавад, то ин ки анамун қолабҳои шахшшуда барҳам дода шавад. ва мо имрӯз дар бораи он сухан меронем ки мо тадриҷан бояд аз муносибати хайрхоҳона нисбати ин гурӯҳи шахсон ба муносибати ба ҳуқуқи инсон асосёфта гузарем. яъне муносибати хайрхоҳона яъне пешбинӣ мекунад ки ба ин гурӯҳи шахсон пайваста кӯмакҳо расонда шавад. яъне онҳо бояд дар ҷойҳои махсуси буду боши доимӣ ҷойгир карда шавад, аммо не мо мегӯем ки бояд ки муносибат ба ҳуқуқи инсон асос ёфта бошад, чунки онҳо ҳам мо бояд ки муҳитро барои онҳо фарогир созем, чунки мушкили асосӣ дар муҳит аст. яъне агар мо муҳитро барои онҳо созгор кунем, фарогир кунем, онҳо метавонанд барои ҷомеаи мо хеле нафарони муфид бошанд. хуб, миёни онҳое ки шикоят мекунанд ба дастгоҳи ваколатдор, нафароне ки дорои маъюбият ҳастанд зиёданд ё ҳастанд муроҷиатҳо, лекин он қадар зиёд нестанд. бале. хуб, воханам мо наметавонем ки масалан ба таҷрибаи ё ба ҳаводисе ки дар атроф рух медиҳад масалан бетаваҷҷӯҳ бошем ё аҳамият надиҳем, мисли он ки ҳаводисе ки дар афғонистон сурат мегирад ва он ҷо ҳар кадоми мо дар мавриди поймол шудани ҳуқуқҳои махсусан занон ва кӯдакон медонем.
чаро ҳамин ҳодисаҳо ки дар масалан ҳамсоягиҳои мо рух медиҳанд барои баъзеҳое ки масалан ба хушунат рӯ меоранд дарс намешавад? Чаро онҳо намебинанд ки масалан риоя нашудани ҳуқуқҳои зан, модар ва кӯдак чӣ оқибатҳои нохубе дорад? Яъне чӣ кор бояд кард ки то ҳамин гуна ҳаводис ва рӯйдод ба зеҳни мо як таъсири хуб бирасонад? Яъне мо аз он сабақ бигирем. дуруст қайд кардед. Албатта он ҳодисаҳои дар ҳамсояи кишвари мо дар Афғонистон рӯй медиҳанд. Занҳо имрӯз дар он ҷо дар як вазъияти яъне дар ҷаҳолат ҳастанд. Аз оддитарин ҳуқуқҳои инсон маҳрум ҳастанд. онҳо худро шабеҳ медиҳанд ба шахсоне аз озодӣ маҳрумшуда, ки дар ҳаёти ҷамъиятӣ умуман иштирок карда наметавонанд. Албатта онҳо аз фаъолияти меҳнатӣ маҳруманд. занони афғон хизматчиёни давлатӣ умуман аз хизмати давлатӣ ронда шуданд. ҳар як одами солимақл бо дидани ҳамин чиз ба ҳамин ҳолат албатта хулосаҳои заруриро бояд яъне барои худ хулосаҳои зарурӣ барорад ва яъне аз он шукрона кунад ки дар шароити озоду обод зиндагӣ дорад ва тамоми шароитҳо имрӯз барои занон яъне муҳайё шудааст дар кишвари мо. албатта аз ҳамон фикру ақидаҳои ифротӣ бояд дур шаванд, рӯ ба илмомӯзиву ба касбомӯзиву яъне рӯ оваранд ва хулосаҳои даркориро бароранд. хуб, маълим азиз, ин савола ман аз қариб ҳама ҳамсоҳбатонамон пурсидем дар мавриди он ки чӣ бояд кард ки оилаҳои мо макони эҳтирому муҳаббату садоқату меҳрубонӣ бошад. оила он вақт макони меҳрубонӣ мешавад ки дар он оила зӯроварӣ набошад. беҳтарин зинда бошед. хуб, бинандаи азиз, мо умедвор ҳастем ки як суҳбати бисёр ҷолиб доштем бо муаллимаи бисёр азиз Раҷабмо Ҳабибуллозода ва умедвор ҳастам ки аз ин суҳбат чизе барои худ гирифтем ва асла муҳим ин аст ки мо дар мавриди оилаҳои худ, фарзандони худ, наздикони худ бештар фикр кунем. ҳар кадоми онҳо дорои ҳуқуқҳои алоҳидаи худ ҳастанд ки риояи онҳо ҳатмӣ аст. Новобаста ба он ки масалан мард дар оила як нақши калидӣ дорад, вале риоя кардани хурдтарин аъзои оила ин фикр мекунам ки нишони маърифати бисёр баланди ҳуқуқӣ ва инсонии ҳамон мард аст ва умедвор ҳастам ки бо мусоидат кардан ба мушкили оилаҳои ҷавон, бо масалан пешгирӣ кардани зӯроварӣ, бо масалан зеботар сохтани зиндагӣ, бо дониш ва илм фаро гирифтани аъзоини оила, махсусан духтарон, мо метавонем ки воқеан ҳам оиларо макони меҳрубонӣ, муҳаббат ва садоқат гардонем. ва тавре ки ҳамсӯҳбати мо гуфтанд, оила ҳамон вақт макони меҳрубонӣ ва эҳтирому садоқат мешавад ки агар он ҷо зӯроварӣ набошад, яъне ягон намуди зӯроварӣ он ҷо набошад. биёед барои оилаҳое ки дар он зӯроварӣ нест, барои сохтани ҳамин гуна оила талош мекунем ва ман умедвор ҳастам ва боварӣ дорам ки мо албатта муваффақ мешавем. то видео подкастҳои дигар комёбу муваффақ бошед. оила макони меҳрубонӣ.